тоҳиру зоҳир мирзоевҳо ду бародари маъюби модарзод бисёри вақти худро дар хона дар бари ҳам мегузаронанд. ин ду бародар аз замони таваллуд мустақилона роҳ рафта наметавонанд. волидон барои табобати онҳо солҳост кӯшиш мекунанд. хонаи худро дар кӯлоб фурӯхта, пулашро сарфи табобати фарзандон карданд. 5 сол пеш баъд аз гузориши радиои озодӣ бархе хайрхоҳон ҳам ба суроғашон рафтанд. зоҳир каме роҳрав шуд, аммо вазъи тоҳир беҳбуд наёфт. аз набуди шароит натавонистанд табобати онҳоро идома диҳанд. онҳо то ҳол аз мақомоти тоҷикистон кӯмаки чашмрасе дарёфт накарданд. танҳо як маротиба кормандони сохторҳои давлатӣ аз дилсӯзӣ барояшон 150 сомонӣ ва 5 уребча ё памперс тӯҳфа карданд. бо як вазорат исинда буда пеши родом як чижада як вазорати тандурустӣ буда чи буда уҷа бурмон у додамон ки макта чи дабрин палкинка доза дабрин амун жаденшон палкинка доза телефонка намиодамия ҳама тараф ай памперс ай пул ай пишокай буда кора тамин кине гуфтад ака гирифтан аяму одамо хичон дастуми ҷанкан ва он рафтум амҷада телефон када рафтум багу ба панҷум таша бубро рафтум баъд 150 сомон чанд та памперс буд 7 буд 5 та памперс блок хати мегирифтем мерафт кадом аптекчи худо дилис худо блокш хати медод дар рӯза буд мекунох я блок чӣ мешава шавру мепӯшонемш ҳичи намешава. тоҳири 17 сола ки ҳаракат карда наметавонад дар орзуи шоколад аст. ҳама орзуят чи аст? чӣ мехоҳӣ ҳозир? шоколад. бародарон тоҳиру зоҳир мирзоевҳо ҳамроҳ бо падару бибӣ ва хоҳари худ дар хонаи иҷора дар душанбе зиндагӣ мекунанд. барои иҷораи манзил ҳар моҳ 1000 сомонӣ пардохт мекунанд. пуле ки барои ёфтанаш рӯ ба раҳми худоянд. аввал 100 сум мегирифтанд баъд ин акозир 280 иш мегира обши ай ҳардуш 571 сум мешава ай ҳардушон. бунавша назар ва модари ин ду маъюб соли 2019 дар пайи бемории саратон даргузашта ва ҳоло масъулияти нигоҳубини онҳо бар дӯши бибиашон мондааст. то ин авохир падарашон таксиронӣ мекард, аммо мошини иҷораашро соҳибаш бозпас гирифтааст. ҳар як хайрхоҳӣ боша як соҳиби як манзила мумкинад акаҷон ҳамин чи. дар тоҷикистон ҳудуди 150 000 маъюб зиндагӣ мекунад ки тақрибан 25 000 нафар аз онҳо кӯдакон мебошанд. ҳарчанд мақомоти тоҷик худро ҷонибдори кишвари иҷтимоӣ муаррифӣ мекунад, вале шикоятҳои нафарони маъюб аз он гувоҳӣ медиҳад ки дар зиндагии чунин афрод мушкилоти ҳалношуда хеле зиёд аст. дар вазорати тандурустӣ мегӯянд кӯмакпулии 500 сомонӣ барои ҳар як нафари камбизоат дар тоҷикистон аз сӯи раиси ҷумҳури кишвар дода мешавад, вале ин хонавода бо ин кӯмакҳо бархурдор нест. шумо шоҳиди зиндаед ки соли гузашта 50% нафақаи ино аз ҳисоби андозаи яхал зиёд карда шуд. лекин дар баробари ин мана мо ташаббуси ҷаноби оли хатӣ барои пешгирӣ кардани оқибатҳои пандемия ба ҳамаи кӯдакони то 18 сола кӯмакпули яквақтаина пешбинӣ кардан дар ҳаҷми 500 сомонӣ мумкин ягон ҷо ягон ариза нодуруст кардиянд. зоҳир дар синфи 9 мехонад, аммо тоҳир ба мактаб нарафтааст. ягона хоҳари онҳо солим аст ва дар синфи 3 таҳсил мекунад. ҳар ҳафта як попшина велосипед кат мера порем тар мера пори кашма ҳар ҳафта да ба номи худо як попши мепӯша. як мардак аями корвон ҳамидинш мега ҳамун бечора мебина ҳамун попшиш дар як моҳ як бор ду бор ҳамун мета. зоҳир нисбат ба тоҳир бо душворӣ ҳам бошад ҳаракат мекунад, аммо барои ҳаракати вай ҳар моҳ як ҷуфт пойпӯш лозим аст. ин дучархаро ҳам хайрхоҳон барояш доданд ки акнун бо сабаби кӯҳна шудан бо душворӣ ҳаракат мекунад.
бо ин ҳама сахтиҳо ин ду бародари маълула зиндагӣ умеди калон доранд. онҳо хостори таҳсиланд ва орзу доранд ки рӯзе зиндагии осуда ва дар хонаи бидуни иҷора дошта бошанд.